ҳамватанои азизам, умедворам ки якояки шумо хуб, сеҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. як наворе барои қалғи хидм, барои буди хидм, яъне барои миллати хидм карда будам. Бисёр дар комменташ як коммент навишта ва дар зери коммент мора бо тамаддуну фарҳангдиздӣ айб кардааст ки мо тамаддуну фарҳангдиздидаги ҳастем аз тоҷико хусусан ва имрӯз дорем байрақҳои худмонро месозем. гӯё ки боз тоҷика дар хатар мемонем. хулас бла 3-4-5 ҳам хеле бигем чӣ навиштааст. На мо аз навиштагиш бигем ки як инсоне ки ҳадақал то синфи 11 хондагӣ аст, яъне маълум аст. аммо ман 1 миллион бор мегӯям ки кадоме ки агар дар ин чизҳо дарду давову нофаҳмию ва ғайра доред, ман метавонам ки ҳамроҳи шумо суҳбат кунам ва бигем хоҳӣ агар лайф мекунем суҳбат мекунем, хоҳӣ алоҳидагӣ суҳбат мекунем. боз ҳам бигем ки адолати мо сари ин аст ки ба ти ихтиёр метем ки тира публично суҳбат кунем ё ки нопублично суҳбат кунем. бигем ки ихтиёр метем, яъне мо одати номардӣ надорем. хоҳе дар алоҳидагӣ суҳбат мекунем. Дар фейсбуки ман меброи Астана Каган Астана ва бигем ки суҳбат байни ҳардмона, суҳбат байни ҳардмон мемона ва бигем ҳамон ту просто бифаҳмӣ ки чӣ гап аст, чӣ аст, ки аст, чӣ аст. дар бораи агар байрақ биёем, бародари азизам, бигем ин байрақ ман айни қоли маълумотша надорам кадом вақт ин байрақ бигем сохта шидагӣ аст. албатта ки ман тагира меёбам замонша, аммо ин байрақ давраи бигем ки бо ном имрӯз ози қарахониҳо навиштагӣ ҳастанд, аслан қарлуххониҳо. аммо ин историкҳои русу дигарҳо инора қарахонӣ ном додагӣ аст. қарлуххониҳо не қарахониҳо. хулас ба ҳар ҳол қарахониҳо аз ҳамон давлати каганати бигем қарлухҳо, қарлухский каганат баъд аз распад шидан. хоб агар дар бораи таърих ва тамаддун агар суҳбат карданӣ бошӣ, бародари азизам, биё, ягон мушкилӣ надорам. ман қатъи хеле дар бораи ҳамон таърих ва ё тамаддун суҳбат мекунам. бубин бародари азизам, 756 сол қарлуҳо мустақил давлат доштанд аз Ҷунгарский Алатав до Средни течени Сирдарё. ира хроника таърихҳои Хитой, таърихи араб, оне ки ту имонш дорӣ, исбот меёрад. ин чиза ман нагуфта истодам. хоб бародари азизам, вақте ки агар қаллиқ соли 756 сол давлат дошта боша, 846 сол Сомонӣ таваллуд шидагӣ аст. яъне 100 сол пеш аз таваллуди Сомонӣ ки имрӯз ту ибрат аз ӯ мегирӣ, ки реша аз ӯ мегирӣ ки давлати тоҷико, поягузори давлати тоҷико Сомониён ҳаст. 100 сол пеш аз таваллуди Сомонӣ, яъне номи қаллиқ ва давлати қаллиқ, каганати қаллиқҳо, яъне қарлухский каганат, ин вуҷуд дошт. хуб бародари азизам, яъне ки пеш аз як инсона тамаддундист ва таърихдист гуфтанда, аввал як каме гуфти ҳамун гапам, як китоби алифбо бихонӣ, ин ядадона ман фикр кунам дар саломатитон фоида меорад. дар саломатитон бигем ки фоида дорад. пеш аз як чиза баҳс кардан ё гуфтан бояд барои ӯ ҳадиақал як 100 ё 10 ё 20 маълумот дошта бошӣ ки аз чанд источникҳо ва бибирои дар ӯ масъала гап зад. мисли ҳамоне ки аз артист интервю гирифта истодааст як одам, ман тамошо мекунам, аз артист интервю гирифта истодааст, мега ки авқоти дӯстдошта чӣ аст, кадом либоса бештар дӯст медорӣ, аз ҳама падаркаи қиматтарин гирифтагӣ чӣ аст, аз артист интервю гирифта истодааст. медонед барои чӣ? Барои он ки интервюгир
متخصص соҳаи бигем ҳамун санъат нест ва ё бигем ки ба ном мутахассиси соҳаи санъат аст ва аз ӯ санъат бӯе намебарад ки чӣ аст. мисли ҳамун аст ҷавонои мо мебироянд бигем менависанд ҳар чизе ки шинавидагӣ ҳастанд аз чортараф, аммо маълумот надоранд дар бора ки бигӯянд ки без ҳамин то ки ҷо ҳақиқат дора, ҳамин дуруст аст, ҳамин маълумоти ма источник дора, ҳамо аз отат, аз бобот шинавидагӣ маълумотора. имрӯз асри 21 аст ки асри интернет аст, метавонӣ ки источники ӯро пайдо кунӣ, азоб накашида, аз оне ки хитта шарманда карда навишта бо ҳамун нақли бобот. ҳамун нақли бобот ҳам источник дора, даҳтаош агар кове. хуб бародари азизам, яъне ки бибин мегӯм ки 756 сол қаллиқ мустақил давлаташ ба қайд, яъне ки навиштагӣ ҳастанд, ира таърихнависо навиштагӣ ҳастанд ки 756 сол, яъне мобайнои 7 асрда, мефаҳмед? оли ислом таваллуд дар араб шида буд, оли ин тарафо наомада буд. ва мустақил давлат доштанд, мустақил дин доштанд, яъне номи диншон тенгрия буд, тангри мегӯянд. ҳозир ҳамин калимаҳо истифода мешавад дар байни бигем туркзабонҳо. ин аз қаллиқҳо набуд, аммо туркнишинҳо, туркзабонҳо ва бигем на танҳо туркзабонҳо, балки славянҳо ҳам бигем ки ин чиза бо омадани ҳамон чизо славянӣ тақсим шидан, яъне қисман бигем ки ибодат ба тенгрия мекарданд, тангри мегуфтанд. ҳозир ҳам дар дуоҳои ҳамин мусулмонӣ қаллиқҳо ё лақаё ё қазоқҳо ё умуман туркзабонҳо тангри гуфта, мисол гирем тангри аллоҳум мегӯянд. ҳозир ҳам дуо карданда, мисол ҳозир ҳам модари ман дуо куна, дар дуош гап заданда дар охир мега худованд тангри аллоҳум мега, тира дар паноҳш нигаҳ дорад, яъне тангри аллоҳум мега. медонӣ, аввал тангри мега, баъд аллоҳум. хуб бародарои азизам, яъне ки дар бораи як чиз гуфтан ё намедонам тамаддун дуздид, аз мо тоҷикҳо дуздид, аз мо дуздид гуфтаи гапа камтар эҳтиёт шавем, дидагӣ нест. дар ҳолате бигем ки тамаддуни мо чаро як аст, яъне ки чи форс чи тоҷик бисёр монандӣ дорад, бисёр бигем ҳамаи чи як аст. аз бас бигем на танҳо бигем тамаддуни тоҷик, форс ё ки ӯзбек як хел аст, ҳатто ки тамаддуни малайзия ба тоҷик як хел аст. мисол тамаддуни дигар давлатҳо бигем ки як хел аст. тамаддуни бигем ки ҳар давлате ки бигем мусалмон ҳаст, ин як хел аст. яъне чаро як хел аст? ин источник дорад. просто мо бо ритми правилаи ислом, яъне ки инаи мумкин аст, инаи мумкин нест, инаи мумкин аст, инаи мумкин нест, инаи мумкин аст, инаи мумкин нест. бигем ки ҳамин сабаб мо бо ҳамон правилаҳои мусалмонӣ бигем ки як меоем, яъне ки як мешавад, уровень мешавад ва аста касе дуздидагӣ нест ва фикр кунам ки хутам аз касе дуздидагӣ нест, яъне ин чизе аст. хоб дар бораи бигем ки алов вале мегӯянд ки ин аз зардуштиҳо аст ё ки намедонам. не бародар азизам, алов ин воқеъ, бале аз зардуш, яъне ки муқаддасоти, яъне зардуширо муқаддасот медонад, дар китобҳои худ ва ғайрои худ қайд кардагӣ аст. аммо ин алов бигем ки муқаддаси тенгрия ҳам аст. яъне тенгрия бигем ҳамин зардуш алов муқаддасот аст дар тенгрия. дар болои алов ов чошидан, дар болои алов то алов хомӯш шидана бигем ки ӯра ана киштан болои бигем, яъне болои алова хок пӯшидан, ин чизо мумкин нест. яъне ки миллион правилаи барои алов ҳаст. алов муқаддас аст. алов дар кулли дунё муқаддас буд, на танҳо барои зардуш, на танҳо барои тенгрӣ, балки дар хидди араба, аҷнабу ва ғайраҳо алов муқаддас буд. барои чӣ? барое ки алов гармӣ медод. алов хайр ки давлатҳои гарм шояд ин чизоро қадр накунанд, аммо хӯрок медод ва ғайра чизо. он минтақае ки мо зиндагӣ мекунем, мо зимистону сарду хунук ва ғайра, барои мо алов муқаддас буд. барои ҳамо алова намекиштанд. доимо алова бигем ки як ҷо агар алов дар бигира,
доимо дар ӯ бигем ки ҳезм партофта меистодан то ки ӯ алов доимо бошад. яъне вечни агон гуфта урусҳо аз ана ҳамин бигем ки зарастизм гирифтагӣ аст дар болои мисол шаҳидо, мурдагиҳо, қаҳрамонҳо вечни агон мемонанд. ва ин чизе ки ҳаст ки бигем чи тамаддуни зарастизм, чи тамаддуни бигем ки ана мисол тенгрия, ин чизо муқаддастарин чиз буд дар тенгри, дар зарастизм. ман бештар тенгриро хондагӣ ҳастам, мехонам, мисол дар бораи тенгри маълумот мегирам, тангре, яъне ки барои ман бештар аз ин тарафаш медонам тангре. аммо дар инҷо бигем ки зарастизмам баъзи ҷо да як интересоват мекунам, албатта ки муқаддас аст. хоб яъне вечни агони русҳо ки алов дар мегирам еста имрӯз доранд бигем ки аз ҳамон дини зарастизм ва дини тангре бигем ки гирифта шудагӣ аст тенгри. ман дорам барои худам ҳамон символи тенгриара навиштагӣ аст. тенгри хатим аст, ҳамон символиш аст просто. хоб бародарои азиз, яъне ки дар як чиз ҳамон дониста надониста ино байрақи худшона софтаанд гуфтагӣ гапда, ин байрақа ман ак софтагиша мегӯям. ин байрақ гуфтам ки давлати қарахониҳо, яъне баъд аз шикастани қалғо сомонӣ 940 чандум сол аз сомонӣ шикаст мехӯрад, баъд аз сомонӣ бигем ки калон мешавад. 900 чандум сол ба фикр, ҳамон охирои 800 сол хулас, ҳамон авҷи сомонида сомонӣ мезанад. аввалин давлат бигем замини Тараза мегирад. имрӯз ҳамон Тараз номаш истодагӣ аст, дар Қазоқистон қарор дорад. хоб бигем аввалин номгузор ва поягузори ӯ шаҳр бигем қалғо ҳастанд. хоб бигем аввал ӯра мегирад, аввалин мачите ки сомонӣ месозад ҳамроҳи арабо омада ҳамла мекунанд, мегиранд, сивишени вайна қалғо кофиранд гуфта ҷиҳод эълон мекунанд, мегиранд. қалғо 200 соли давлатдорӣ шонда аз 756 сол то 940 сол бигем ки охирон мешкананд, тамом мешаванд, то ҳамон сол бигем ки мусулмон дина қабул намекунанд. баъд аз ӯ шикастан бас порае аз қалғо давлати қарахониҳо ташкил мекунанд. яъне ки қарахонӣ гуфта навиштагӣ аст, пештар гуфтам ки қарлуқхонӣ буд. қарлуқхонӣ яъне ки хони қарлғо буд. просто қарахонӣ осонтар аз ҳамон таърихнависи имрӯз қарахонӣ навиштагӣ дигар рафтагӣ аст, баъд аз дигар қарахонӣ рафтагӣ аст. хулас қарахонӣ ин байрақ аз давлати қарахонӣ аст. ҳамон байрақи зарде ки мебинӣ, яъне офтоб ва бигем ки мобайнишда 9 та шохаи қалғ аст. ҳамон шохае ки мебинӣ 9 та шох медорад, ҳамон главни экран мондагӣ аст. ин маъноиро дорад ки 9 шохаи қалғ аст. хоб сафедиши барф аст, аз барое ки қорлуқ яъне барфӣ гуфтагии инсонҳо ҳастанд. ино барфӣ ба тоҷикӣ барфӣ мешавад. қорлуқ одамое ки аз барф омадагӣ ҳастанд. ино пеш ҳамон дар ҷои кӯҳҳои барфӣ будагӣ ҳастанд, ҳамон тарафҳои бигем ҷунгарда, ҳамон алатавда, аз ҳамон алатав мебироянд, зада меянд, то ҳамиҷаро давлат мекунад. хоб бародари азизам, бигем агар дар бораи байрақ бием, баъд аз ташкил шудани давлати қарахониҳо, худи давлати сомонира анами байрақ зада шикастагӣ аст, яъне қарахониҳо зада шикастагӣ ҳастанд. сомонӣ давлати қалғоро мешкана, каганати қарлғора. баъд аз ташкил карда боз давлати қарахониҳо давлати сомонира зада мешкананд. як бор таърихи хуб бира аз дигар кишварҳо источникоша биков биё бигӣ ва баъд аз ӯ бигем ки чӣ кор мекунӣ, баъд мефаҳмӣ ки дар киҷо чӣ гап аст. намедонам ба нақли худораматӣ бобод буд, ким кадом буд, ҳамин хестад аз пеши худат ҳарчи мехезӣ, шумо тамаддуни моро дуздидена ва ғайраи моро дуздидена ва инаи кора кардена. аз тамаддуни мо дуздида узбекҳо давлат сохтанд ва имрӯз ёш байрақ сохтанд, мехоҳанд ки боз аз тамаддуни мо бидузданд, бо барои худшон байрақ бисозанд. ҳоле ку ман аз киҷо пайдо шудани хита намегӯм, барои он ки агар мардуми мо ҳақиқата дӯст намедоранд, вақте ки агар ҳақ бугӯй бисёр сахти, баъд аз
دوستم خفه میشوند، هموطنان خفه میشوند، بعد میگن که آنا دیدن دشمنی تاجیکا، آنا دیدن چه تهمتا در سر تاجیک میزنن. برای اینکه شما دوی تعریف تفسیر را بیشتر دوست میدارین، متصفانه حقیقتا دوست نمیدارین. انا برای اما برادر عزیزم بیشتر نه اون بگیم که نقل بود، بلکه یا نه اونه که بگیم برای تر تعریف تفسیر عروس نوشته دودگی است. تاریخ و تمدن خطه از دیگر جا بخون، من فکر کنم که بسیار فایده داره و میفهمی. خلاص این دیگر بگیم که این دولت داری شکستن و غیره و غیره و غیره، این چیزا نیه. من خفه نیستم، نه من اصلا خفه نیستم در چیزا، در سخن ها. من تنها گفته ایستادم که هم برادر معلومات درستر بگی، بعد از او بنویس برادری عزیزم. یعنی یک چیز از معلومات نوشتن است و تحقیر کردن است. چیزی که اصلا معلومات نداره میخیزه بگیم که شما دزدها هستین، نمیدونم میدزدین او را بعد میکنین ایرا. خب یعنی که چی ها داره. خب مرحمت که برای ما تو ریشه از دولت سامانی بگیری، بیرق سامانی را نشون ته. چی بیرق داشت سامانی؟ این بیرق قراخانی ها است که از همون دوره سامانی است. یعنی خود دولت سامانی را بگیم که زدگی، بگیم ضربه سخت دادگی، بگیم دولت است. این همون بیرق است. مرحمت بیرق سامانی را نشون ته یا بعد از سامانی نشون ته. سامانی نهم عصر رو دابد، اولی نهم عصر تا آخر نهم عصر رو دابد. یعنی دولت دارش. وبشیم دولت سامانی رو بگیم 90 سال دولت دیدگی است. یعنی خودی همون سامانی بگیم که 20 چند سال دولت کردگی است. یعنی در 56 سالگیش مردگی است. خودی دولت سامانی 90 چند سال عمر دیدگی است. این سامانی که هیکلش که هست در 20 چند سال دولت داری کردگی است. راستی از خاطرم برآمدگی است. من یک هم خیلی سردستکی گذشتگی بدم همون بعضی جاشه. خب برادری عزیزم، این امام علی 33 سالش دولت داری داره. برای هم برادری عزیزم بگیم ببین، اما یک چیز معلوماتی اگر درست داشته باشی و بگیم هم با معلوماتش بنویس خوبتر میشه. برادری عزیزم بگیم هم برادر رو همتون ده بگیم یک معلومات داشته باشین، یک چیزی داشته باشین که بسیار گیم تحقیر نباشه. برای ما را چیز نما میگم، برای ما را پخری نه تو پای بدن شما را نشون میتم کامنتات رو. این تو پای بدن تو نشون میته که شما اصلا معلومات ندارین، اصلا نمیفهمین که چی گپ است چی گپ نیست. همه بگیم که نوشته رفتن میگیرن. این بی سواد بی عقل بدن شما را نشون میده که از نقل باباتون یا از نقل نمیدونم یک همسایه‌تون یا از نقل پدرتون بگیم که میگیرین همون کلمه را مینویسین. خب یک بیرق که SSSR برامون نوشته داده بود، و وقتا دیگه هممون یه جا بدیم، یا 10 مرده، یک گوسفند، یک تراکتور. خب این بیرق بگیم که خیلی توجیکو. بیا برای ما بیرقش نشان بده. چند بیرق داشتن و چی سیمبل ها داشتن بیرقشون. یعنی چرا این دولت قراخانی ها بیرق تو امروز از همون بگیم که عصر نه تو عصر 13 که دولت قراخانی ها بود، یعنی 300 سال 300 400 سال دیگر قریب دولت قراخانی ها بود. در اونجا بگیم زیاده از چند تا بگیم شاه ها هستن، پراویتیلو همشون نامشون هست، نامای همش در اونجا بگیم که هست، فکتاش قطعی کیا هستن. ها کگانو همش نامشون هست. یگان مشکلی ندارم، ما میتونیم که هر یک تیوره چیکار کنیم اثبات کنیم بتیم. خب همون خفه نشین. تاریخ تاجیکان بگیم، همون تاریخ سامانیان رنگ یک چی نوشتگی است بگیم، نه چی است که بود نبود یا شاه بود، شاه زد تو نیم افغانستان و نمید تو افغانستان و تو نیم ایران و تو فلان جا شاه گرفت و اکثر قافیه بندی شدگی است در اونجا. خفه نشین، ریال است. تاریخ باید اسپراویت کردن در کار است.
факт аснодош қати бояд навиштан дар худ буд навид шоҳ буд шоҳи калон буд шоҳ зад шоҳ гирифт шоҳ парид шоҳ ғалтид давлати сомониён буд ана кадом солҳо куҷора гирифт ягон маълумот нест яъне сол асос ягон чӣ навиштагӣ нест дар уҷо аз фалон ҷо то фалон ҷо то фалон ҷора бигем ки гирифт халос ин ҳами тяп ляпай фаҳмиде ва ман барои таърих мепартом ки бибин ҳар як солу минуту секунду соаташ бигем ки барало навиштагӣ аст қалиқ чӣ кор кардагӣ аст вақти соатош қатӣ байрақош қатӣ бигем каганош қатӣ ҳамаша барои ҳамо бояд мо таърихро исправит кунем худи таърихи тоҷикоро бояд исправит кунем ва факт аснодош қатӣ бинависем ки дар ин муддати 20 сол чӣ кор кард худи сомонӣ ё давлати сомониён поягузораш ва бигем чӣ корҳо мекард то таваллуди вақти сомонӣ яъне ин чиза аз худтона дуруст кунед чӣ мавзӯе ки аз дигарҳо хато мекунед аз худтона хатоша бикунед хубтар мешавад аз худтона ислоҳ кунед талаб кунед ягон символ мондагӣ нест дар центри тоҷикистон эмомалиро ҳайкалша монда сомонӣ гуфта навиштагин дар поёниш сомонӣ аст ин ҳозира эмомалиро нигоҳ ку айнан намо ҳайкал қатӣ намхели сравнивад ки як хел аст ягон фарқият надорад просто камтар ҳайкала харобтар кардагианд ранги эмомалӣ фарбе кардагӣ нестанд мефаҳмед хоб мисол дар бораи каганои мо ҳаст ки кадомиш фарбе буд кадомиш хароб буд мисол чӣ қадр фарбе буд мисол бузбала буд ё ки хароб буд омадагӣ аст ҳамаш аммо ин чиз фақат шоҳора стройни хеле бигем фигурни мекашанд хароб буд дар даст агар не ҳар шоҳо доштем ки барои шикамошон гуфти ҳамо гапу болои зоноҳошон да ғалтидагӣ буд лекин чӣ ва ҳамаи шоҳа хароб мекашанд гӯё ки стромни буд бигем фалонӣ буд фардо эмомалиро ҳам ҳайкалша монанд баъд стромни хароб кастумча бурукча пӯшондагӣ туфличаҳош қатӣ хароб мекунанд мемонанд мегӯянд ки ин ҳами хеле буд давраи бачагиша мемонанд ҳам хеле аст барои ҳамо ин бисёр чизое аст ки иштибоҳо дорад бародари азизам ва касе аз касе чизе дузидагӣ нест ана бигем хоб дар бораи узбекҳо агар бием ман рости узбекхон меган аз узбекхон омадан худошона номи узбек гирифтан аммо ҳозир даъво доранд ки узбекҳо ҳам мегӯянд ки мо аз ҳамон патонкаи қалиғо ҳастем яъне ки имрӯз дигар камтар олам рӯшан шид дигар кофтиков карданд ки қалиғо бозам бигем аз 5 аср бигем қалиғо пайдо шудагӣ ҳастанд барои решаи хичона қиматтар болотар бурдан мегӯянд мо патонкаи қалиғо ҳастем хоб боша ягон чӣ надорад боша патонкаи қалиғо маладес қанча бизана ина омадан узбек шидан хоб ту мегӯӣ ма патонкаи форс ҳастам чаро форс намондӣ омадӣ тоҷик шидӣ хоб ин ҳам узбек ҳам ҳамон хел аст аз патонкаи мо қалиғо будан омадан худошона узбек ном карданд гирифтан давлат сохтанд хоб лекин ҳозирам дар узбекистон имрӯз ҳазорҳо одамо мегӯем ки даҳҳо ҳазорҳо одамо ё ки садҳо ҳазор одамо мегӯям мо қалиғем источники худшона медонанд номи худшона медонанд мегӯям мо қалиғем ин ягон мушкилӣ надорад аммо кадоми хича узбек медона кадоми хича қалиқ медона ин ягон чӣ нест ҳозир баъзе инсонҳо яке бора ду кресло мешинанд мо форсҳо мега бо мега мо тоҷикҳо не та аз ҳамон источник та аз ҳамон ҷои бибир қайчиш ки аз ҳамон ҷое ки ту номи тоҷик гирифтӣ аз форс ҷидо шидӣ бале забонат форсӣ аст лекин номи тоҷик аз куҷо гирифтӣ аз ҳамон ҷо қайчик таърихат аз ҳамон ҷо сар мешавад та аз ҳамон ҷо бале ту патонкаи форс ҳастӣ не ки аз куҷо тоҷик гирифтӣ аз ҳамон ҷо қайчик таърихта та аз ҳамон ҷо ҳисоб мешавад ва аз он ҷумла узбекам бале турк бигем ё қалиғо патонкашон бигем аз патонкаи қалиғо ҳастанд не ки аз ҳамон ҷо қайчикинанд бояд таъриха ки аз куҷо номи узбек гирифтанд аз узбекхон гирифтанд тамом аз ҳамон ҷо қайчикинанд тамом узбекхон вале о бигӯянд ки мо будем яъне ки мо патонкашон ҳастем ва шумо ҳам ҳақ дорем бигем мо патонкаи форс ҳастем лекин таърихта аз ҳамон ҷо ҳисоб
Я хеле аст бародари азизам. Бисёр хуб аст, тарих хуб аст донистани. Тарих душманӣ нест, аммо навиштааст ки мо бояд инҳоро бо ҳамун пушта биёбону мон кӯҳҳо роӣ кунем ки то ки инҳо бидонанд то ки инҳо бидонанд ино киё ҳастанд. Яъне ки ин ҳадди ҳаракати боз ҳам бигем ки ҳамун бобоҳот кардаги ҳадди ҳаракат аст барои нобуд кардани як миллат, ҳақ надодан ба як миллат. Бигем ино миллат нестанд бародари азизам. Та миллат нести хел бошӣ. вақте ки як миллат ати миллат эътироф намекунӣ, та барои миллат миллат нест. яъне бояд эътироф дошта бошӣ, эҳтиром дошта бошӣ барои дигар миллатҳо ва барои миллат будагӣ мина таърих қатъӣ исбот овардам ки қаллақ ин миллат аст. гуфтааст ки мо ёро бояд кӯҳ пуштаҳо равон кунем то ки инҳо аз ҳамо аслияти худ хабардор шаванд ё киё ҳастанд ино чӯпонон. яъне ки бале мо бигем ки яъне чӯпонии касби мо буд ва бигем кӯчидан бигем касби мо буд. мо мутаассифона миллион чизомона аз даст додагӣ ҳастем. бале юртада зиндагӣ мекарданд бобои мо, мисол аҷдодҳои мо дар юртҳо зиндагӣ мекарданд барои он ки бештар мекӯчиданд, аз инҷа ба уҷа мекӯчиданд барои он бигем мустақил хона сохтан. бигем ки неудоб набуд, барои туғрӣ намегирифт, барои ҳамун юртада зиндагӣ мекарданд ва юртайво имрӯза ҳози ҳастанд ку хонаи бигем ки ҳозирам ҳам хеле хонаҳо сохтагӣ ҳастанд, намедонам, аммо дизайнаш ба мисли хона аст. мисол разабрад мекунӣ, ҳӯй мекунӣ. мисол ина фирмоиро бисёр истифода мебаранд. ҳози айни ҳол ҷоя ҷо сохтмон мекунанд, хонаҳошона ҳӯй мекунанд, ҷамъ мекунанд, мегиранд мебаранд дар дигар ҷо, бигем ҷобаҷо мекунанд, мешава хона, коргаро зиндагӣ мекунанд, хоб мекунанд. яъне аз мо ҳамун давру замонашда материалаш чӣ буд? Аз ҳамун чӯбу, аз ҳамун пӯсту бигем аз ҳамун намате ки намат мегӯянд ку кигиз мегӯянд, пӯстои чиёра ховонда бигем аз ҳамун чизо буд ва дизайнаш кулела буд барои удобна ки аз ҳамун болош бигем ки барои дуд биромадан дар миёна алова мекарданд. ин дизайни зиндагишон буд. ягон чиз нест. ягон юрт беҳтарин чиз аст. юрта беҳтарин чиз аст ки тез дар як рӯз метавонӣ ӯра ҳӯй кунӣ ва метавонӣ дар як рӯз бигем ҳамун ним рӯз я чанд соат метавонӣ ӯра сабират кунӣ, зиндагӣ кунӣ дар дурунаш. азбаски молу ҳол доштанд, мегаштанд аз ин тараф аз он тараф, аз ин тараф ба он тараф. яъне зиндагишон бигем качевни образ жизн буд. ин кайфияти худша дора. ҳозирам мо ҳамун качеват карданро дӯст медорам. яъне дар як ҷо зиндагӣ карданро дӯст намедорам. мегӯм уҷа бирам, иҷа бирам. ҳозир агар ҳамун шанс мебуд, агар ман юрта месохтам барои хидмат, зиндагӣ мекардам. агар ҳамиҷам иҷозат мебуда, ман дар ҳамаи ҷо юрта мезадам, зиндагӣ мекардам. майдатарин юрта мекардам, зиндагӣ мекардам. чӣ аст? ин кайфият аст. хулас бародари азизам, ана бигем ки аз ҳамун худат бештар маълумот бигӣ, кӯшиш ки ҳамун тамаддуни худта бисоз, кӯшиш ки ҳамун касе дигада таҳқир накун бародари азизам. яъне таҳқир кардан ин кори хуб нест. хоб ҳоле ку ин мардум намедонанд, ин қалағову ин лақаёли таърихҳои худшона намедонанд ё намехонанд. агар ё бидонанд таърихи мустақил таърихи худшона бихонанд, барои он ки ҳамун бобоҳои худи шумо, ҳамун аҷдодҳои худи шумое ки мисол дар уҷа қарор доранд, ҳамин қадар заглушид карданд ки барои қалиға ҳақ надоданд ки қалиға аз таърихиш хабардор бошад. қалиға доимо бигем ки шумо беватане, не шумо як беватаноед, мо шуморо иҷа раҳ додем, шумо ҳамада замин дод худованд шумода замин додагӣ нест. моро психикӣ ҳам хеле бигем ки давид карда омадагӣ аст. ҳамун аҷдодои моро, авлодои моро психикӣ давид кардагӣ ҳам ӯ намедонистанд бечора ки чӣ гап аст. хусусан ҳам поколенияи охир ино худошон як беватан, як дарбадар, як чӯпон эҳсос мекарданд ки ё гӯё ками мегаштанд байни халқода, ё инсон нестанд, ё одам нестанд, ё як гурӯҳаки чӯпонакҳо ҳастанд ки ино ронда шидагӣ ҳастанд фақат амо аз ҳар ҷо. яъне ки ҳамин хел бигем преподносид мекарданд ва ҳамин хел ҳақ намедоданд ва то имрӯзам бигем ки ҳақ наметиҳанд ки бигем яъне дар паспорти қалиқ бинависад. ҳозир агар қалиқ аз Тоҷикистон зиёда аз миллион қалиқ аст, стопудоба гарантиш қатъӣ. не ки ҳамаи воқеъ бигем аз ин тараф давид кардан, барои кор кардан дар ҳукумат,
хондан дар университет ту бояд миллатта тоҷик кунӣ. яъне ки давид кардан ост ҳама ино миллатошона тоҷик навиштани ягон хай чӣ фарқ дорад ки қаллиқ нест ку ё узбекиш навиштан ё тоҷик навиштан. яъне қаллиқ навиштагӣ нестад. қаллиқи мустақил миллат аст. агар як дона бошам ӯ миллат аст. қаллиқ миллати хича дорад, як донам бошад. ва қадри хитонам бидонен ки он қадрҳои бузургҳои шумо ки шумо ҳам имрӯз метонистен ки ҳамчун тоҷик миллат набошед. ва чандин бузургҳое ки шумо бигем чандин бузургҳо аз Бадахшон, чандин бузургҳо аз дигар минтақаҳои Тоҷикистон бигем ки кӯшиш кардан, даъво кардан, талош кардан ки имрӯз нами як кусок замин бигем нами як замини майда ҳам боша ҳамчун номи Тоҷикистон сабт карда шавад. вақте ки шумо да дуруст ҳамо ранги шуморо ранги армяно кадаги ҳастан, медонед? армяно ҳам ҳамихел ҳастанд. ҳар чизе ки ҳаст меёран ба фарзандошон меган мо аз ҳазрати одам прямой потомкаш моем, дигарош дигаран, ина иш маем, унауш моем. яъне ки ҳамин чиза аз ҳамон байн барен. ва барое ки як чиза қадр кунӣ бояд қимати ӯро бидонӣ. мефаҳмӣ? як чизе ки қадр дошта боша бояд қимати ӯро бидонӣ. бибин як санге ки аз замин меёвӣ барои тра ҳеҷ қадр надорад то он вақте ки ту рафта дар ювелир қимати ӯро нафаҳмӣ. мебарӣ дар ювелир мега ки $500,000 местаисан. леки то он вақте ки дар замин аст ӯ қадр надорад. то ӯро набардорӣ қадр намешавад. мефаҳмӣ? ҳамчунон ҳамватанои азизам кӯшиш кунед ки дурусттар, яъне бештар дуруғу шайтонӣ қӯш накунед дар зиндагитон. намедонам аз ҳар ҷо бидӣ набидӣ бигем замоне вабше ту мисли як миллат ҳисоб намешидӣ. замони автономӣ бидӣ дигарода бигем яъне кӯшиш кардан ки аз дохили автономӣ ҳамчун як давлат бибироранад. имрӯз чандин бузургҳо бояд қадри ӯро бидонӣ. ҳаминора дар мактабҳотон ҳамин масъалаҳо китоб шидагӣ нест ки дар мактабҳо фарзандора дарс битан ки мо фалон сол фалони қаҳрамони мо дар мактаб медурӣ мегӯӣ ай ки аст, мегаи қаҳрамони тоҷик аст. тамом. яъне ӯ чӣ қаҳрамонӣ кардагӣ аст номаълум. мо ҳамаи қаҳрамономона хиёл мекунем ки ба моро шеър навиштагӣ аст, яъне бо шеър навиштан қаҳрамон шидагӣ аст. иштибоҳи бузурги худи ҳамин миллат аст. яъне мо таърихи худмона этапна намегзарем. мегӯм ку бид набуд қаҳрамон буд, омад қаҳрамон шид. мо қадимтарин инсон, мо форсо, мо инамтари чиза омӯхта шида рафтагиен. яъне ин чиза камтар фурорен. мо форсо, мо ту форса эҳтиром надорӣ. форса динаш зарастизм аст. ту форса номша мехоҳӣ истифода барӣ, эътироф дар зарастизмаш надорӣ, эътироф дар дини форс надорӣ. ту мехоҳӣ бо дини араб, бо тамаддуни форс барои худат таърих бисозӣ. мутаассифона мегӯм ку гуфтаниҳо зиёд аст. агар ман сахттар бугум бирам ку оли ана душмана диден, душмани тоҷикоро диден. яъне ки сраза гӯшотон чих мешава, мебироя мерам. барои шуморо эрка калон кардагааст. як гудаки эркара агар иҷа биши бигӯй ку гуфта гирья мекуна. агар ти ҳеҷ кор накарди ӯра, просто гуфти ин иҷа биши. барои чи? барои ку сахти бад эрка аст. яъне шуморо мафкуратон ҳам хел сахти бад эрка калон шидагааст. як ҷора бигӯй агар бародар ин иҷа хел буд ку ана душмана дидӣ, ин душман аст, ин узбак, ин душмани тоҷик аст. яъне ки шаттогида мегзарем мерем. мефаҳмед? шумо эрка калон шидагӣ. табиати шуморо эрка кардагӣ аст. проблема дар ҳамин аст. агар аз ҳамин эркагӣ камтар бибироем, мафкураи эркагӣ камтар бибироем, камтарака бояд бихонем, моро нахонем, хитона бихонем ва хитона таҳлил кунем. хитона ман гуфтам ку 10 бори дигар мардуми азиз, мо надорем ҳамон
که تاریخ ما را بآموزند، تاریخ ما را بازسازی کردن در کار، نوشتن در کار. یک عروس از کیم که جای ایستادن نمیدونم چه خیلی فوریدگی نوشتگیشه. پروستا ترا تعریف کرده، ایشا تعریف کرده. در تاریخ روس تنقید نیست. در عروس نوشتگی از همون دوره شاهی روسی که وقتی غصب کردن یا بگیم همون نوشتن تاریخ را کردن، در تاریخ نوشتن روس جای در تنقید نیست، نه در دیگریش، نه در دیگریش، نه در دیگریش. فقط تعریف است، فقط تعریف. یه پرابلما در اینجاست. قربان چشمتون شم، قربان چورنی گلازتون. ان شاء الله خطونا روز کنین، خطونا سوس کنین. نه هر انسانی که قدر خدا نمیدونه میگه و او قدر دیگر کس هم نمیدونه. اولین کوشش کنین که قدر خطونا بدونین، تمدن خطونا اعتراف کنین، احترام کنین. انسانی که قدر خودش میدونه و دیگر کس تنقید نمیکنه. نه اگر خواهین تنقید کردن نوشتن بگیرین، اما این همون بی‌سواد توپای بدن خودی نویسنده را نشون میده، از بس که معلومات نداره. من گفته ایستادم اگر که کدامید که در مسئله بگیم اگر حقیقت توقت کرده بتونین در باره تاریخی نمیدونم توجیکو یا دیگر رو اگر حقیقت توقت کرده بتونین، بعضی حقیقت هایی هست که باور که وجود تامیل ارزوندگی حقیقت هست که خسته نمیدونم دشمن شتاگی نکنین بگیم و ما میتونیم که با حضور صحبت کنیم در این مسئله و فکت اسناد و دلیلاش قطعی کتابوش قطعی بگیم صحبت کنیم، یکان مشکلی نداره. لیکن متاسفانهش ما توقت کردن نمیتونیم این چیزا. در اکثر جوانان هست توقت میکردگیش هست، اما جوانان یعنی با شتاگی وطن ساخته نمیشه و با شتاگی بگیم دولت ساخته نمیشه، با شتاگی تمدن ساخته نمیشه. خب برادری عزیزم ببین، فارس اصلی است و یا نمیدونم بگیم که فارس زبان است. فارس اصلا خودش چی است؟ مخیل است. اول که ما باید کلمه معنای فارس بیاویم که از کجا پیدا شد. این نام آدم است، این نامی نمیدونم چی است، باید این را پیدا کنیم. مثال گیریم امروز ترک کلمه‌ش پیدا کردگی هستند، پیدا کرده ایستادن، بازم گفتگو و اسلیدوینی ها زیاد هستند. ترک، تنگره ترک، یعنی که تر یعنی بالا، حکومت، قانون، یعنی که همین چیز است. برای همون یعنی که لهجه ها چی هستند، یعنی از کجا پیدا شدن، چرا در این لهجه ها مانند شدن. خب باید این چیزا را باید بیابی. تو اگر ایستاشنیکا را نیابی، اولا که ما فارس میگوی، فارس معناش چی است و از کجا گرفته شده. و یا فارس گفته ما میتونیم که مانندی های زبان ها را یک جا کنیم، یا که ما فارس گفته یعنی خصوصا دیگر چیزا باید من یک جا کنیم. میفهمی میره؟ یعنی ما تنها چیکار میکنیم؟ زبان ها را در رو ربط میتیم. میفهمی میره؟ اما در تاریخ اگر استاشنیکا نگاه کنی بیای، نه تنها زبان مانند بدنش یک ملت است یا که نمیدونم همه ملت در ربط داره، فهمی؟ بلکه بعضی زبان ها با یک دیگر مانند هستند که گینتیکشون عموما دیگر هستند. ما خیال میکنیم که او فارسی گپ زد، او فلان فارسی گپ زد، این فارس است. یعنی که ما تنها همین لهجه‌ای که ما صحبت داریم این را فارسی نام دادگی هستیم، اما ما یارو میگیم یک است. نه که ما اشتباه بزرگ میکنیم در این چیز. اما زبان یک بدن، لهجه یک بدن، این چیز معنای را نداره که ما یک بدیم. یعنی ببین ترکیه در کجا است، ببین یاکوت در کجا هست، ببین آلاتاو در کجا است، ببین ازبکستان و تاجیکستان در کجا است، ببین خینش در کجا است. همه اینو دا همین لهجه‌ای که حاضر ما مثال ترکی میگیم صحبت میکنیم، همین لهجه هست. چرا این لهجه ها پهن شدگی هستند؟ از کجای لهجه ها پیدا شدگی هستند؟ او زمان کتاب نبود، او زمان نوشتن نبود. میفهمین؟ این بسیار بزرگ است. بالای باید بشینی که باید کار کنی. اولا که ما کلمه فارس باید پیدا کنیم استاشنیکس. آیا این لهجه ها را میگن یا که فارسی دیگر چیز است؟
فارس. چرا یور آوردن لهجه ها را ربط دادن در این چیز؟ مثال میگیریم چرا آوردن لهجه ها را ترک ربط دادن در حالت که گنتیکای هر یکش دیگر است. این کلمه ترک خودش چی است؟ کلمه فارس چی است؟ از کجا گرفته شد؟ میفهمیم؟ برای همون زبان هایی که بگیم که هست باید ما این چیزا را بآموزیم. ولی ما از باور کنین از یک انسانی هستیم که در حیات هیچ را نمیدونیم، هیچ را نمیدونیم. با تمام اینه قدر معلوماتمون میگم که من هیچ را نمیدونم. میفهمی؟ ولی میلیون چیزا را اسلیدوت کردن در کار است، اصل استوچنیک یافتن در کار است که چی معنا داره است، کجا بود چی بود. بعد در اون حالت بگیم که استانه کگان استانه فیسبوک دا بنویس صحبت میکنیم. برای همون یورا یافتن در کار است. بگیم بعد بگیم که دوستامو درس میشیم. دوستای عزیزم پدرود تو به درودهای دیگر. کسی تمدن دز نیست، کسی فرهنگ دز نیست. اگر که نوشتنی باشین کامنت را یعنی به تحقیق به یگان چیز و اسنادش قطعی فلان وقت فلان چیز بود خلاص اما اسناد قطعی بنویسید. حداقل ما تا امروز دور در عصر 21 یک نوشتن ایزاه یعنی کامنت یعنی نداریم. همون مفکوره بگیم یا فرهنگ نوشتن یک کلمه را پریپد نسید کردن میگن که نداریم. ولی کجا راست که ما بریم و اسرای کهنه را بکویم و بدونیم که ما کیا هستیم چیا هستیم در باره سوغدی و در باره و غیره ها. فهمیدیم برادر عزیزم؟ برای ما سلامت سربلند خاناباد باشید.